Сабо туро дидум дар хоби. Чӣ мекунед шумо иҷода? Акаҷон, кадоме шумо да занг задесай? Хоб, ман шуморо ина командирҷон гӯш мекунам. Хоб, хай бачи. Шумо рафиқ духтур, бе иҷозати ман ҳаму бемори ҷинояткорро бояд ҷавоб намедодем. О, командирҷон, та мара бифаҳм, ҳаму бемор, ҳаму ҷинояткор айноми шумо ки гап зад, мо дарав зуд боварем, бовар карда дар даст дилаша додему ҷавоб додем, рафт. Ӯ дига чӣ тари кинем? Хеча бечора гирифт, хеча и хел кард, ӯ хел кард, то бовар кардем айноми шумо гап зад. Ӯ ҷинояткорро ҳама хеланд, хучону бемор мегиранд, бесоҳиб мегиранд, ба ҳар кас бовар мекунед шумо. Не, ман аку айноми шумо ки гап зад, рости гап ба бовар шумо кардам, охи дига чӣ тари кинам? Дилам оинасту дар вай рухи ӯ наменамояд, нафасе бизан ёвонӣ бигузар зи роҳу ранга. Э, Саъдӣ! Э, Саъдӣ! Саъдӣ! Э, будам умулесара би, духтура мезана чӣ? Ай ҷа биё, ай духтура мезана мекше. Умулесара би духтура чӣ хеле зеса мезана мекшаша. Ай, и як умулесара занг за. И э духтур да занг за. Духтур да занг за. Э мулесара да занг за. Занг за. Ай мекшаша, ай ам духтура мезана мекшаша. Бес! Э, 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 почам занг за. Мекшаша ура биза десайша мекша, духтура мекша. Э, собида комедион, о куҷо занг бизанам? Милиса хади духтур ҳардуш ҳамиҷидан. Тез дар кухтаи хона. Шаби дурӯз ғам додай ту мара қати дадат. Шаби дурӯз мано ғам додай. Боқай ту кухта берга боску. Тез ко. Рафт кухта иҷа. Ахла гаф кун. Набинумо. Фаҳмидиё? Ой, пушаймон мешавам, дӯсти, пушаймон мешавам. О, бо гунаҳшон мекунӣ, пушаймон мешавӣ. Гун кухта тез. Ҳамин гудак бо шаби дароз мара ғам додай. Фақат маро мезананд ҳамиё. А, додарҷон, чо кардӣ? Тинҷия охи? Тинҷия, ҳеҷ гап не. Ба хайр, и сару рӯро би, и дидат намешавад. Чо кардӣ? Кӣ зада? Отам зад. Отат зада? Барои чӣ зада? Ин дина шаб соати 12 шаб. Хоб. Ма отам очам як ҷое хоб будем. Хай, хай. Ба отам гуфт ки Садиҷон хобӣ ё бедор? Ман гуфтам бедор. Ба як шуплоқ зад дар ҳами чашмам. Барои ҳамиқа. Хай, отат и тарафта задак. И тарафа чи, и тараф сиҳай? И тарафу соати 2 шаб буд. Хай. Бо отам пурсид ки Сади бачам бедорӣ ё хоб? Ман гуфтум бедор. Бо як шиплоқи дига и чашма зад. Хай, бо ина и бо болои бинита дида намешавад. И болои бини чи қисм сиҳай бо и болои бинита ки зад бо? Соат 4 саҳар шид. Отам гуфт ки Сади бедор ё хоб? Ман бо ман фикр кардам, гуфтам агар бедор бугум бо мезанам. Хоб карда истодум. Бо отам тарафи очам гуфт ки рафтем мана кизанак. Ҳала ба ман гуфтам куҷо берем? Бо якти дига дар будем зад. Биё, биё, Ганҷинаҷон. Ина квартири ёфтагӣ ма меай. Фаҳмидӣ, а? Гӯш кар, ина намеша, намеша. О, ина меша ку. Чӣ меша? О, ҳардумон мактаби миёнаро тамом кардем. Бо ина дар донишгоҳ ҳардумон дохил шидем. А? Бо хубиш дар чие ки ҳардумон дар як квартира местем. О, квартира. Бо мактаб донишгоҳро тамом кардем, бо якҷоя ҳардумон қишлоқ мерем. Ҳо, зур неки бахто. Зур, а? Зур, зур. Ина курпишоро биги парто, Ганҷинаҷон, исхе. Ятишо ихе парто. Ятишо ихе парто. Биё, кабишнем дамона. Кунем ки. Хаки хонаи студентӣ ҳамия. Оҳо. Биё, ёрдам кунам. Биё, бу. Биё, биё. Ай, биё. Биё, биё, биё. Бовар ки итивоз мешида курпиче. На. Ганҷинаҷон, иро нотуғрӣ партофтем. Иш мегирем, ихе мепартем, бигӣ? Иша байнда. Аҳо, хай байнда мепартем, бай монда я болиш мемонем. Истара парто. Анам хай. Э, истара парто. Анам хай, хай. Не, истара парто. Анам. Анам. Диди хушрӯши. Ой, бисмилла. Тихо, хора, тихо, тихо, хора. Иҷа беста. Ой, иҷа беста, тихо, хора. Мехе хона. А, май, май. Бай монда я болиш места. Байнда болиш места? А. И беста. Майли, майли. Ганҷина? Хоби хуш. Раҳмат, шумодам хуб биназ. Ганҷина? Э, соат чанд шид? Дарс дер шид. Соати бин? Э, соат ай 8 гузашта, э, дер шиде. Ай, хебри. Ух. Саъдӣ? Набай, набай. Дарсо чӣ хел гузашт имрӯз? Э, дарсо Ганҷинаҷон ҳам қине буда ҳами донишгоҳш ки мо фикр кардам ки ҳами дарсо ранги мактаби миёна мегзаранд. Не, хеле набудай. Э, хеле нестам. Э, бовар ки қариб 90 дақиқа, 90 дақиқа э, я са, я дарс. Э, ман имрӯз як дугона ёфтам. Я ҳамкурсмон духтара ки зур будай. Аёвони химолай? Э, не, аёво нестай, ай хуҷам будай. Духтара ки зур будай. Саъдӣ? Мегум камакак дроз бикашем, ба бихезем дарсоро тайёр кунем. Рост дигар ман бефурӯшидам имрӯз ай шиштир дар ҳамун дарс. Ман лексия гӯш кунира. Имрӯз не ки бисёр лексия гуфтан. Хай якум рӯза лексия меган. Оли бо гуфтаистан ки пага дарсои чиай? Рафтан дар кора. Саъдӣ, ира нараси бо. Майли, майли. И болиш беста, та пара болиш хопа, май пара болиш. Майли, майли. Майли. Хай гадаи как дроз бикашем, ба мехезем дарсомона тайёр мекунем, а? Хоб. Ба мара бихезем. Ма Хобой наст. Рам. Май. Саъдӣ? Э, Саъдӣ. И бегада чӣ план дорӣ? Содаи систи, сист. Чӣ? Ҳеч не, мегум бега чӣ план дорӣ? Ма? Ҳа. Ганҷинаҷон! Э, Ганҷинаҷон! Ҳа? Э, ман билет гирифтум! Чӣ билет гирифтӣ? Москва мерӣ ки? Э, не, билети консерт! А, консерти ки буда? Консерт ки буда? Вай, Нигина Мухулова, Садриддин Наҷмиддин, Шабнами Сурайё дар стадион! Во, зур ку! Хай ба мерем? Ҳа? Мерем ба? Не, ман як билет барои худам гирифтам. Ви, як билет барои худта гирифтӣ, а? Мада нагирифтӣ. Э, зиқ нашав, Ганҷинаҷон! Ман ин билета бигӣ, бири бидро консерт тамошо ку. И, ба ин билета мада доди худат чӣ мекунӣ? Э, парвои маро наку. Ту бири худат тамошо ку. Ман мерам ай болои забори стадион мепарум, мерам тамошо мекунам. Во, ай болои забор. Э, наметонӣ парида. Чун наметонистам, метонум. Не, наметонӣ. Э, метонум, э? Э, наметонӣ гуфтум, қатим спори наку, наметонӣ. Э, андихтамо мардикем, метонум парида. Э, наметонӣ, дар ин 6 моҳе ки дар ҳамин квартира будӣ, ай болои як болиш парида натонистӣ, ай болои уқабаландӣ ти чӣ